ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаро тамошо мекунед. Видеои имрӯзаи мо як эълонай кӯтоҳак марҳамат анами куртоҳо распродажа шидагиян 500 рубли анаи намуд куртоҳо материалошон софтай ҳамаи размерош ҳастай чанд ранг дора. анами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед шумо нависед дар имо ё ватсап ва чӣ саволе ки доред доир ба анамин куртаҳо метавонед ки ба худи фурӯшанда мисол аз худи фурӯшанда пурсед. марҳамат, ино ҳамаш дар Москваян куртаҳо распродажа шидагиян. ино пештар қиматтар будан, ҳозир боша распродажа шида бо нархи арзон пешниҳоди шумо гардидааст. ана ин халато боша 700 рубли. аз ин ду ранг дора, набине пешаш тугма. бисёрам моделиш хушрӯвай, бо аз наздик бинед, боварӣ дорам ки писандтон мегарда. баъд ана ин куртои Versace ҳастай дар ду ранг. иноям амхе пешаш сангчакати оро дода шидагияй 700 рубл инам. маълумоти бештарро тавассути анамин имо ё ватсап аз худи анами фурӯшанда дӯстони азиз шумо метавонед ки пайдо кунед. фурӯшандаш тоҷикай дар Москваяй ва тавассути почта агар шумо заказ кунед тавассути почта дар муддати хеле кам, дар муддати хеле тез шумо метавонед ами куртоҳоро дастрас кунед. марҳамат бинед. ана ин наш вилюрай сиёҳу тёмнасини ана ин вилюрай кофта юбка 700 рубл инам. хулоса анамихе куртои хушрӯ.